салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтараку, ман имрӯз қарор дорам дар Ригар як аз шиносои наздикмон салон кушодагиян Ластория. Салони Ластория дар Ригар қарор дорад. духтарако, шумо метавонем либосҳои арӯсиро прокат барен. нархушон духтарако 1000 сомон то 10000 сомона либосҳои арӯсӣ доранд. хурем султоно ҳаста, яъне фато барои арӯсо, либосҳои прокат барои сари суфа вечеро да духтарако. нигоҳ кунед чӣ хеле пачаи фасон, хурем султан. хулас прокатошон ҳамаша нархи навошона парра када аз амин салончир рақамшона мемонам. мепурсен, касе мехоҳад марҳамат духтарако, салон дар Ригар қарор дорад. дар пеши магазини оча бача фатоошон да гарнис ростига беҳади бадфасон. ман навори фаторо бисёр дорам, лекин рости дар душанбе ҳам хеле фатои фасони бад надидам. нархошонам нархҳои дастрас. шиносои наздикмона касе масалан хоҳишмандаи марҳамат духтаро, Ригар мо бисёр клиент дорем. имина одамое ки намедонистам барои ҳамон навор мекунем, пешниҳод мекунем. марҳамат, метавонем биёем прокат гирем духтарако. дидин ҳам фатоша ҳам намудастай, ҳам вайш пастарак бо баландоша мастай обрачиш мешавад. ҳама хеле хулас. нархи навошона гуфтам духтаро 1000 сомон то 10000 сомона прокат доранд. малиш ани либосаи вечерни агар як тайта нишон дид навз мешад. духтаро дидин ба Ригарам сафар кардем. ина духтарако нигоҳ кунед чӣ либосаи арӯсӣ фасони бад. рақамҳои салончира мемонам духтаро. бо шумо метавонен отдельно қатиқчон гап занен. нашод прокат бояд наздик духтарако ки дар Ригар қарор дорам. мо клиентамон бисёра ира ҳама медонад. метавонем беен ай наздик бинед духтаро. дидед ина духтарако, нифатара диден беҳади бад хушрӯ. ҳама корои дастиаст, ручной работа. яъне ия метавонем бе обрачам пӯшен, ба обрачам ва шлефам дорад камтарак. хулас ҳамаи чизе ки маъқул мешавад шумода бояд наздиктар омада мебинед. духтарако нигоҳ кунед, ане фатара аҷоибот хушрӯи бад. баъд духтарако касе фата мегирад чӣ мегирад, причёска, макияж даронош дохил мешад, яъне бепул гӯё ки мекунанд. фатоошонда вообще гап нест, люкс. ина духтарако бо як фатаи фасони необычни дигар. дидед нежни бад беҳад поёниш хеле фасони бад. шлефам дорад камтар. ирам дар прокат аст. хулас духтарако, навора диден хушрӯ. салон қарор дорад дар 3 микрорайон рӯ парӯи фарфурни завода қарор дорад духтаро. мана салоншон доронаш.